салому дуруд бар якҳоякатон шунавандагони азиз. шахсе аз назди дарёе мегузашт. Ногаҳон чашмаш ба дарё бархӯрд, ки каждуме ғарқ шуда истодааст. хост ба каждум кӯмак расонад. ҳар гоҳи дасташро барои кӯмак кардан дароз мекард, каждум ба неш задан шурӯъ мекард. шахс бошад, дасташро боз пас мегирид ва боз пас ба кӯмак кардан дароз мекард. каждум бошад, боз ба неш задан шурӯъ мекард. дар ин замон раҳгузаре ин воқеаро дида аз ӯ пурсид: дӯстам, чаро кӯмак кардан мехоҳӣ дар ҳолате ки ӯ мехоҳад туро неш занад? Ин шахс гуфт: хислати каждум неш задан аст, хислати ман бошад кӯмак кардан. чаро ман хислати худро тағйир диҳам дар ҳолате ки каждум хислати худро тағйир намедиҳад? дӯстон, мо бояд хислати одамии худро ҳеҷ гоҳ тағйир надиҳем, чӣ хубӣ бинем, чӣ бадӣ. боқӣ дар паноҳи Аллоҳи меҳрабон. дӯстон, ҳатман ба канали мо обуна шуда моро бо лайк даст